ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ бахайр. И субҳи саҳар ман хостам шумода як намуд материалҳои фасонна пешниҳод кунам. ипекои хушрӯра ки акция шидагиян 450 сомон. Инам хеле нигинадори фасон. Ина рангора бинен духтаро. Аз як ранг мондагия. Айш як ранг монд. Аз наи мондагия духтарако. Марамат касе ки успет кна. Инамис даррав скриншот карда партоен. Ира бинен. Ҳам сангошон хушрӯ задагия. Ҳам ипекои фасонан. Ина марамат ай пеш нишонтон битим. Мана ина турецки гули пека диден духтаро. Камулоимак хушрӯае. Мана духтаро касе дар кораи ҳами скриншот кунен партоен дастафшик мебара мерасонатона. Марҳамат ира бинен фасониша духтаро. Иша ишда фасона, иша ишда фасона. Ина кабуд касе пирсида буд, кабуд омадагиай. Баъдан ай талхабаргора бисёр мепирсен. Ина ишам Туркия духтаро. Талхабарг бисёр мепирсен. Ина марҳамат нигоҳ кунен чихе талхабарги фасон омадагиай. Барои модаротон мегирен, барои худтон мегирен духтарако. Скриншот карда равон кунен дастафшики мо занакай мебара дастонда мерасона. Мана 450 сомон. Ино ҳамаш қимат будана. И ҳама ипекои қиматӣ будан. Ҳозир боша шабинай хушрӯ золотисти рангай бо гул шабинен аҷоибак санга бинен чихе хушрӯ задагиай. Инаш бо купра ипекай. Мана духтарако ина шумода нишонтиюм аҷоиб фасонай ҳам качестваш ҳам худаш гул шабинен чихе хушрӯчай. Евростиль марҳамат қай хушрӯай сафедак. Мана духтаро дер накунен кадомеш ки маҳхултон мешава. Ман миёзи видеоро мегирму сразу шумода мепартом ки успет кунен даид кирта кардана. Минам дархост кунен дарав ҳамин рӯз дастафшик бурда мерасонатона. Занакай дастафшик мон духтарои азиз бо дили пир инами скриншот карда партоен. Иглшам аҷоибот леки илтимос духтарако сурат напирсем барои ки ман инами видеоро мекунам мепартом. Ина марҳамат аз рӯи анами набор интихоб кунед. Ишам фасона. Иша ишда хушрӯай, иша ишда хушрӯай духтаро. Инами талхабарго ҳам қа фасонан. Нигоҳ кунен. Аҷоибот наворда хушрӯра омадеста расветкаш. Леки ай пеш фасони бадай. Ина бо гул. Гули аҷоиб хушрӯ. Марҳамат кадомеш маҳқултон мешава. Ҳами скриншот кунед партоен ва игла бинен. Гули фасон медонам игли камёфт буд. Ина ҳози ҳамиам акция дарасид ғалтидагиай. Марамат метонед аз инам дархост кунен. Ишбо иқа санга хушрӯ задагиай. Аҷоибот евростиль ина расветкош ҳам кабуд ҳам сурх. Айно ятаи мондагиай. ҳастай? Ана. Ина духтарако бори навин карам шумода 450 сомон кардагиян. Илтимос духтаро фақат дастафка кати кор мекунем. Нуқтаи савдо напирсен. Ина дастафка дар кор боша. Ҳамин дастафшик мебара аз пеш мебинен мегирен. Нигоҳ кунен иқа хушрӯ. Иям гули фасонай гули хадавояй. Ина ки камондагиай. Инаиш боша гул ипекай духтарако нигоҳ кунед иям қиматӣ буд. Ҳозир боша акция дафтидагиай 450 сомон. Духтаро кадомет ки успед мекунен ина марҳамат скриншот карда партоен дастафшик бара расонатона. Хулас бо ҳамин набори имрӯзара ҷамъ баҳс мекунем. Боварӣ дорум маҳқултон шид бо иқа гули хушрӯиш. Хулас ҳамаш фасонан. Ина дер накунен. Фақат скриншот кунен равон кунен мо шумода дастафка равон мекунем.